پیوندی من باقی امیدم حاصلم دل بندی من بختی سفید. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо, ба канали рӯзномаи модари 8 фарзанд. дӯстони азиз, дар ин ҷо ман ба магазин рафта истодам. падаркаҳое ки барои бачаҳом заказ кардагӣ будам омадааст. ҳозир падаркаҳоро гирифта, бозича заказ кардагӣ будам барои бачаҳо гирифта ба хонаи модарам мемонам, то ки барои бачаҳом сюрприз шавад. агар ҳозир хона биёрам мебинанд сюрприз намешавад. ба ҳамин хотир мехоҳам ки рӯзи зодрӯзи Рустам ба онҳо падаркаҳоро диҳам. ҳамин хел дӯстони азиз, ҳозир мебиёрам ба хонаи модарам мемонам ва баъд Ҳасан Ҳусейнро аз детсад мегирам. имрӯз детсад бурдагӣ будам, бурданӣ набудам, лекин хайр гуфтам бо раванд як рӯз ду рӯзи дигар раванд, баъд 10 рӯз охир выходной каникул дар хона мешинанд. ҳамин хел дӯстони азиз, боз дӯстон ба шумо гуфтаниам ки вақте ки влогҳои моро тамошо мекунед ҳатман лайк моданро аз хотир набароред. просмотрҳо то 5-6-9 ҳазора, лекин лайк кам аст. аз шумо ягон чиз намерад, барои ман бисёр приятно мешавад. ҳамин хел дӯстони азиз, лайк монданро аз хотир набароред. вақте ки шумо лайк мемонед, ин барои канали мо пешравӣ мешавад ва фикр мекунам ки шумоён пешравии моро бисёри аз шумоён мехоҳед ки канали мо пеш равад ва ба ҳамин хотир аз шумо хоҳиш мекунам ки дар ҳамин пешрафтани канал ба мо бо лайкҳоятон кӯмак кунед. аз ҳамаатон миннатдор ҳастам ва ана ин зебогии афсонавиро бинед дӯстони азиз, чӣ хел зебо. Россия дар ҳамин фасли зимистон бисёр табиати зебо дорад. ана дӯстони азиз, бинед чӣ хел аҷоиб. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо мехостам ба якчанд комментарияҳо ҷавоб гӯям. ба фикр мекунам ки ба ҳама шояд интересно аст ки дар бораи саломатии Маша пурсидам. ҳоло камтар беҳбудӣ ҳаст. мо Машаро ба учёти психиатр мондагӣ ҳастем, яъне диагнозаш подтверждение шудагӣ ҳаст. 2 сол боз дар учёти психиатр аст Маша. барои чӣ ба ин касалӣ Маша гирифтор шуд? ин касалиаш аз кӯдакиш буд, аз 3 солагӣ 4 солагӣ. ва вақте ки анами хел стресс гирифтагии кӯдак, якумин маротиба модарашон танҳо монда 3 рӯз 4 рӯз ба хона наомадагӣ, кӯдакон дар хонаи хуну гӯшна ташна мондагӣ, ин якчанд маротиба ин хел шудагӣ, як ами стресси калон гирифтаги кӯдак. дуюм маротиба вақте ки инҳоро аз оила гирифта ба дедом супоридагӣ буданд, ҳамон вақт стресс гирифтагӣ. ва боз як бори дигар стрессро вақте ки дар оилаи мо зиндагӣ мекарданд, 2 моҳ 3 моҳ зиндагӣ кардан ва ҳуҷҷатҳояшонро оформлять кардан душвор буд ва ба ҳамин хотир боз як бори дигар ба приют супоридем. ин ба хоҳиши ман не, ба хоҳиши органи опека шуд. ба ҳамин хотир 1-2 моҳ дар ҳамон ҷо буданд. хайр ман мерафтам хабаргирӣ, ҳамон вақт стресси калон гирифтаги кӯдак. ана михел баъд ба нами касалии психически гирифтор шудааст. шабона хоб намекунад, дод мезанад. хайр доруашро медиҳам, дар таҳти назорати ман аст. ҳозир барои ана ҳамин шуда автошкола ҳам рафта натавониста истодаам. ғайр аз ман на модарам аз оидааш мебароянд, на дигаро. фақат ман медонам чӣ кор кунам дар ҳамин ҳолате ки приступаш меқапад. ба мактаб намемонам. ана ҳамин хел мешавад.
хулоса дӯстони азиз, кӯдак аз сараш машаққатҳои зиёд гузарондааст. тамошобинон, ана дар инҷо ба хотиратон бошад, агар гӯште ки ман қоқ кардагӣ будам, як хоҳар хоҳиш кардагӣ будам ки нишон диҳам. ана дар инҷо 4 рӯз аст ки гӯшт истодааст. ана ҳамин тарз шуд. ҳозир майда мекунем. ана михел барои порсионный шуданаш ана ин тарз майда мекунем. ана тамошобинон, дидед чӣ хел намаки бисёр пошидан лозим аст. намак бисёр ки шуд, гӯшт тезтар қуқ мешавад. ана тамошобинони азиз, ана ин тарз майдашон кардам. ҳозир ба пакет медозем ва ба яхдон мемонанд. ягон чиз намешавад, вайрон намешаванд. ва боз як чизи муҳим ки бӯй надоранд. тамошобинони азиз, вақте ки қуқ мекунед, чӣ хел бӯи гӯсфанд баъзе одамон намефоронанд. ана михел бӯй надорад. ана дидед намечаспанд, ягон чиз намешавад. ҳозир инашро ҳам алоҳида мекунам. ҳамин гӯштро то ҳатто анамин фарзандони рӯси ман ҳам мехӯранд дӯстони азиз. масалан свеже бошад намехӯранд. ана ин тарз қоқ кунед, мехӯранд. ана дӯстони азиз, 2 пакет шуд. ана ҳозир ба яхдон мемонам. барои ош, барои бешбармак, барои манту бошад ман свежашро реза мекунам. свежа ҳам дорам дар морозилник. тамошобинони азиз, дар инҷо ҳамсоямон клубникаи замороженный овардааст. 4 пакет. ҳамсояи рӯсамон беҳад одамои хуб ҳастанд. барои бачаҳо ҳозир яхтоашро мегирам. клубникаи земляника, клубника не земляникаи хонагӣ. ҳозир яхтоашро аз ях мефурод, бачаҳо мехӯранд. ана тамошобинон, ҳозир аз ях мефурод. кӯдакҳо бисёр хурсанд шуданд клубникаро дида. шуштагӣ ҳамаш тайёр, заморозит кардагӣ. ана ин намуд эко печка, тепла эко ном дорад. ин печка аст, ба забони оддӣ фаҳмонам ба шумо. ин печка аст, новинка, нав баромадагӣ. нархаш 3000 рубл. ана дар инҷо ҳозир ба шумо мефаҳмонам. С добавлением шунгита, экономично, безопасно, выгодно, надежно. ин аз қум сохта шудагӣ будааст. қум, песок ба девол мечаспонед ва на токи бисёр мекашад, на хатаровар аст. ана ин намуд чин намедонам ба куҷояш мемонад. таго электрикро таклиф карда мебиёяд, меовезад, ба девол кашол мекунад. баъд ба шумо боз дар ҳолати анамин дар девол будагиш нишон медиҳам. ана ин хел паспорт дорад, инструксия, гарантия дорад. ҳозир ба шумо мефаҳмонам ки ин печка барои чӣ. ана бинед, кӯдак дар назди печка на ток мезанад, на дигар. ана ин хайр оддӣ фаҳмонам ҳозир оддӣ чӣ хел мешавад. ана ин санг аст. санг метаспад ва гармиро ба хона медиҳад. ана ҳамин ҳамаш инструксияш ҳаст. ҳозир як бор бо хонда мебуроям. ман дар реклама инро дида заказ кардам ва як хешамон гирифта истифода бурдагӣ будам. аз ҳамон кас пурсидам ки гуфтанд ки беҳад чизи хуб будааст. ҳозир масалан мо ҳам дар Тоҷикистон ҳамин обогреватель истифода мебурдем. анами хел самодельный обогревателҳои дастӣ беҳад хатаровар буд. чӣ қадар пожарҳо шудагӣ буд. ба ҳамин хотир ин беҳад чизи безопасный будааст. дар ҳамин комнатае ки Ҳасан Ҳусейн ва Алёняро ман ин печкаро мемонам ва алоҳида мекунам комнатаашонро. ин барои мо, барои он лозим ки мо газовый котел дорем, лекин газовый котели мо
ҳамаи хонаҳоро гарм мекунад, бо як хел циркулятсия мераваду, лекин баъзе вақт газро мекушанд барои профилактика. Дар як ҳафта як маротиба як соатӣ бошада мекушанд, хона хунук мешавад. Ба ҳамон хотир ба комнатаи бачаҳо намеро кашол мекунам, аниқтараш ба комнатае ки Ҳасан Ҳусейн ва Алёня хоб мекунанд, ба ҳамон ҷо кашол мекунам ва гармӣ ба ҳамаи хонаҳо меравад, ба детский комната ва ба комнатаи писарбачаҳо. ҳозир ҳамин печкаро кашол мекунам ва Ҳасан Ҳусейн ва Алёняро алоҳида мекунам ҷойи хобашонро, барои он ки хайр ҳоло хурд ҳастанд, ҳамашон қати духтаро Лёня дар як комната хоб карда истодааст, лекин уже вақт омадагӣ комнатаашро бояд алоҳида кунам. Қати писарбачаҳо комнаташон хунуктар буд, ба ҳамон хотир ман алоҳида кардагӣ набудам. ҳозир дар тарафҳои мо беҳад хунукои сахт омадагӣ, -25-30 градус. ба хотири ҳамин анами печкаро гирифтем, пагоҳ устанавливать мекунем. хайр боз ба шумо дар ҳолати тайёрияш. хайр ин чизи безопасне, як бори дигар такрор мекунам, хусусан ҳамин ба монанди ман, ба одамони серфарзанд беҳад чизи зарурӣ аст. обогревателро мемондем, лекин метарсидам кӯдак ба наздаш наздик шавад, ток мезанад. ҳамин хел дӯстони азиз, агар ки савол дошта бошад оиди ҳамин печка, дар комментария нависед, дар ватсап нависед, ман ба шумо мефаҳмонам. номери ватсапи ман ҳам ҳаст дар комментарияҳо. ҳамин хел дӯстони азиз, тамошобинони азиз, дар ин ҷо ман аз валберис боз харча заказ карда будам, омадааст заказам. ана ин намуд култаняня рисовый без ягон намуд добавка 87 рубли дар валберис акция рафта истодааст. Так, молочная рисовая без добавок. якумин маротиба заказ карда истодам без добавкаро рисовый. тиквенный заказ мекардам, беҳад болаззат буд. ана ин ҳам рисовый, лекин без добавка. ва баъдан аз ана ин барои растанӣ, барои гулҳое ки гулҳои хонагӣ дар дарунаш камтарак паша пайдо шудааст. ҳамин дусето тубакро дидам ки дина паша пайдо шудааст, аз он ҳамин заказ. зелёная аптека садовода для борьбы так с садовыми муравьями. ана михел. баъд боз аз ана ин чиз заказ кардам 57 рубл. ин ҳам барои вақте ки барги гулҳо зард мешавад, барги мандарини мо зард шудагӣ. ана ҳаминро заказ кардам. дӯстони азиз, изумруд удобрение препятствует пожелтению и опадению листьев. 57 рубл будааст. ана михел ҳар хел ва ёш добавкаҳош чӣ мегӯяд минералҳо будааст барои гул. ин ҳам об кати разводит мекунед ва баъдан ба гул мерезед, мечошед, брызгалка кати мечошед. бинон ана ин печкаро установка кардем. чӣ хеле ки ман гуфтагӣ будам, ана ҳамин ҷо ниша доштем, ҳамин бекор буд ва ана ҳамин ҷо хоҳиш кардам ки установка кунанд. агар цвети сафед мебуд бо хубтар мешуд, лекин дар магазин гуфтанд ки ана ҳамин печкаи сафед он қадар сифаташ хуб нест, сиёҳаш хубтар гуфтанд. ба ҳамин хотир аз сиёҳаш гирифтем ва ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам, хонаро камтар перестановка кардем. ин дар ин комната Ҳасан Ҳусейн ва Алёня мешинанд, дарс тайёр мекунанд ва ба ҳамин хотир камтарак перестановка кардам. пештар румтур кардагӣ будам, ба хотиратон буд ба фикрам. ана ин ҷо ана ҳамин стол, ин столи кухонный буд, лекин бо анамин уголоки мягкий якҷоя комплект буд. ба хотири он ки партофтан жалко, дилам намешавад, ба ҳамин хотир ба ҳамин ҷо мондам. хайр бачаҳо мешинанд, дарс тайёр мекунанд ва хайр ба ҳамин ҷо истифода мебарем. ана мандаринро ба ин хона овардем, аз залро ҳам перестановка кардем. ҳозир ҳамашро уборка мекунам ва аз он ҷо ҳам ба шумо навор мекунам. ана гулҳоро ҳамашро ба ин ҷо овардам. ҳозир бризгать мекунам бо ана ҳамон средствое ки овардам, харидам. ана ҳамин хел тамошобинон. ин ҷо оина дорад, шкафи сару либос. ин ҷо якто диван дорад. пуфикро ба ин ҷо мондем. ана ҳамин хел ин обогреватель, инро ба модарам медиҳам вақте ки отоплениашонро мекушанд, вақти баҳор моҳои май мекушанд, ба онҳо лозим мешавад. ба мо лозим нест, мо АГВ дорем. ҳозир боз аз дур якто дигар навор мекунам.
анаи хел тамошобинон. хайр ба фикрам нормалне, уютна, тоза, озода. Асосан барои ана ҳамин ман кӯшиш мекунам ки тоза бошад. ҳамин хел тамошобинони азиз. Инҷо дута стул. виде ҳозир мо рафта дигар хонаҳоро уборка мекунем ҳамроҳи духтаро. дӯстони азиз, ана ҳамин буд влоги имрӯзаи мо. дар ин ҷо мехоҳам ба шумо тӯҳфае ки падару модарам барои ман овардан нишон диҳам. чойнак гирифтанд барои ман. ана ҳамин хел тамошобинони азиз, ана ҳамин чойнакро харидорӣ карданд. ба фикрам ки дар ин чойнак чойҳои аз ҳама болаззаттарини дунё барои ман меҷӯшад, ба он хотир ки ин тӯҳфа аз падару модарам аст. ана ҳамин хел тамошобинон. ана тӯҳфаи падару модари ман. дар ин ҷо пирог пухта истодам. пирог бо рецепти молодая мама. молодая мама дар каналаш ана ҳамин рецептро нишон додагӣ буд. беҳад рецепти осон, камхарҷ, монанди ана ҳамин шарлотка. фақат ҳамин меваашро дигар мекунед, иваз мекунед, ҳамин болаззат мешавад. хамираш монанди хамири шарлотка. ана тамошобинон, ана ин хел бо мандарин, долкаҳои мандаринро майда мекунем ва ана ин хел мечинем. بخت و تخت و تاج زرینم شما، خاک پاتان را به جانم میخرم، خاک پاتان را به جانم میخرم. دوستانی عزیز، انا پیروگی ما تیار شد. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ҳам ба охир мерасад. ба канали мо подписатсия карданро аз хотир набароред. лайк монед ва то наворҳои оянда дар паноҳи худованд бошед.